салом дӯстони азиз, мухлисони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври сеюми лигаи якуми тоҷикистон маҳзуратон мегардонем. даври сеюми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум аз интизориҳо дур баргузор шуд. рақобатҳои мавсими имсола ҳанӯз аз оғоз мисли финал баргузор мешаванд. ҳамаи бозиҳо пуршиддат ва бо суръати баланд барпо мегарданд, чун дастаҳои нақшадошта ҳанӯз аз аввал мехоҳанд садри ҷадвали мусобиқаро аз худ намоянд. имсол мо чемпионшав бисёр дорем ку. тасаввур кунед, имсол қариб ки дастаи заиф нест. ҳамаи дастаҳо бозиҳои арзанда нишон медиҳанд ва мисли соли гузашта ҳисобҳои 18-0 20-5-ро намебинем. дар ин миён дастаҳои навкор бо сабаби бетаҷрибагӣ дар баъзе бозиҳо ба қавле шатта мехӯранд, аммо дар бозиҳои дигар ҳатман иштибоҳии худро мепӯшонанд. гургҳои кӯҳна ҳама пушти ба даст овардани садри ҷадвал саргардонанд. ғайри ин дар ду дастаи дигар низ мисли соли қабл проблемаҳо ба назар мерасад. ваҳдати шаҳри ваҳдат ва сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ ҳоло ҳам мушкилиҳои худро доранд. масалан, ваҳдат то ҳол ягон имтиёз ба даст наовардааст. дар се давр ду бозӣ гузаронданд ва дар ҳар дуяш шикаст хӯрданд. сарҳадчӣ бошад, дар се давр фақат як ғалаба дорад ва ду маротибаи дигар ба шикаст мувоҷеҳ гардид. дастаҳое ки ин мавсим хеле устувор ба назар мерасанд, инҳо Парвоз, Моҳир, Шодмон ва Сомони Данғара мебошанд ки бо вуҷуд доштани бозиҳои мусовӣ ҳам дар ҷадвал мавқеи хуб доранд ва ҳам услуби бозигузориҳояшон дар сатҳи касбӣ аст. чанд мавсими охир дастаи Исфара яке аз тимҳои заифи чемпионат ба ҳисоб мерафт. акнун дар нисбати ин даста дигар эҳтиёт карда гап мезанем. ин мавсим онҳо Исфараи соли гузашта нестанд. бо ҳамин рақобатҳое ки нишон медиҳанд, бовар кунед, маҳз онҳо имсол барои тимҳои чемпионшав дардисарсоз мешаванд. рақобати даври охир ҳам бозиҳои сергол дошт ва ҳам бозиҳои бисёр пуршиддатро ба роҳ монд. хулас, дар ин нашри барнома дар мавриди бозиҳои даври сеюми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум зиёдтар ҳарф мезанем. дастаи Моҳир имсол қасди баромадан ба лигаи олиро дорад. аз ин рӯ тамоми бозиҳои ин тим мавриди диққат аст ва ҳамаи рақобатҳои даста хеле пуршиддату босуръат баргузор мешавад. бозии гузашта муқобили Исфара бо ҳисоби 3-0 дастболо шуданд. дар бозии навбатӣ бошад, онҳо андаке фориғболӣ карданд, чун бо дастаи Нораки Навкор рӯбарӯ мешуданд. ҳамин назарногириҳояшон шояд таъсир расонид ки қариб буд муқобили тими Навкори Норак ба шикаст мувоҷеҳ гарданд. хулас, дар ин бозии босуръат дар ниҳоят кӣ тавонист ғалаба биёрад, якҷо тамошо мекунем. бозии дастаҳои Моҳири Ёвон ва Рангони ноҳияи Рӯдакӣ аз умраи бозиҳои пуршиддати даври сеюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум буд. ҳанӯз аз аввали рақобат меҳмонон бартариро ба даст гирифтанд ва фурсатҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд меоварданд. ин буд ки дар дақиқаҳои аввал барои Аваз Қамчинов имконияти хуби голзанӣ ба вуҷуд омад, аммо доварон голи задаи ӯро бо сабаби ҳолати нобозӣ ба қайд нагирифтанд. баъдан барои соҳибони майдон имконияти дигар аз зарбаи стандартӣ ба вуҷуд омад ки футболбози тими Моҳир Ҳоруншоҳ Қаҳҳоров зарбаи Азимҷон Юнусзодаро аз майдон берун кард. дар ҳамин вақт аз зарбаи кунҷи футболбози тими Рангон Шарифҷони Мансур тӯбро рост дохили дарвоза равон кард, вале тӯб ба пои бозигари Моҳир Абдухолиқ Алимов расида дохили тури дарвоза даромад ки ҳисоби бозиро 1-0 намуд. баъди голи мазкур суръати бозӣ баланд шуд ва ҳардуи дастаҳо пайи ҳам ҳуҷумҳои худро ба роҳ мемонданд. футболбозони тими Рангон бештар аз аксулъамалҳо истифода бурда ба дарвозаи тими Моҳир наздик мешуданд.
доданд. Як имконияти хуби голзании дигарро бозингарони моҳир аз даст доданд, вақте ки дарвозабони тими рангон Равшан Садиров дар баргардонидани тӯб иштибоҳ кард, аваз Қамчинов натавонист тӯбро ба дарвозаи холӣ равон намояд. ҳамин гуна имкониятҳо барои ҳардуи дастаҳо зуд ба вуҷуд меомад. махсусан барои лидери дастаи моҳир Шоҳинбоев имконияти хуби голзанӣ дар дохили ҷаримагоҳ буд ки ирсоли ҳамдастаашро бо сар ҷониби дарвоза зад, вале дарвозабон зарбаи ӯро баргардонид. дар дақиқаи 40-уми бозӣ Шоҳинбоев дар назди дарвозаи рангон барои аваз Қамчинов як партофти зебое анҷом дод ки Қамчинов аз он ба хубӣ истифода бурд ва тӯбро ба тури дарвозаи дастаи рангон ворид кард. дар охири қисмати аввали бозӣ футболбозони тими моҳир боз як ҳуҷуми дигарро ба роҳ монданд ки дар натиҷа Ҳоҷиакбар Холмуродов аз канори рости майдон ҷониби дарвоза зарба зад ва дарвозабон аз ӯҳдаи баргардонидани он набаромад, ки бо ҳамин қисми аввали дидор бо ҳисоби 2-1 бар суди моҳир ба анҷом расид. баъди оғози қисми дуюми рақобат дарҳол бозингари дастаи рангон Азимҷон Юнусзода ҷониби дарвозаи моҳир зарбаи ҳавоӣ зад ки дарвозабони моҳир бо мушкилӣ онро баргардонид. дар оғози қисмати дуюм фурсатҳои бозингарони рангон зиёдтар буд. дар қиёс ба бозингарони моҳир бештар фишор меоварданд ва зарбаҳои пайҳамро ҷониби дарвоза равон мекарданд. аз зарбаи кунҷӣ низ як имконияти хуби голзанӣ доштанд, аммо дифоъгарон зарбаи онҳоро баргардонид. дар ниҳоят баъди ҳуҷумҳои паёпай аз як бозигузории зебо истифода бурда Давлатҷон Орзузода тӯбро ба кунҷи поёни дарвозаи дастаи моҳир равон кард ва ҳисобро 2-2 намуд. ҳамин тавр рақобат пуршиддат шуд ва ҳардуи дастаҳо ҳамлаҳои пайҳамро ба роҳ мемонданд, аммо дар ниҳоят бозингарони дастаи моҳир имконияти хуби голзаниро ба вуҷуд оварданд ва аваз Қамчинов голи ғалабаовари дидорро ба ҳадаф расонид. ҳамин тавр бо ҳисоби 3-2 дастаи моҳир ғалаба ба даст овард ва бо 9 имтиёз дар садри ҷадвал боқӣ монд. бозии дастаҳои сардори шаҳри Турсунзода ва ваҳдати шаҳри Ваҳдат аз бозиҳои серголи даври сеюми чемпионат ба ҳисоб мерафт. имсол тими шаҳри Турсунзода бо харидории бозингарони ботаҷриба аз дастаҳои дигар, махсусан аз Регард Ҳадас, ҳаёти худро пурқувват намуд. ин буд ки мавсими ҷорӣ тими мазкур бо услуби хусаи худ таҳти сармураббигии Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев барои садри ҷадвал муборизаҳои худро идома медиҳад. дар бозӣ муқобили ваҳдати шаҳри Ваҳдат ин тим аз ҳад зиёд пурқувват ба назар мерасид. қариб ки ба тими шаҳри Ваҳдат ба қавле шонс надоданд ва имкониятҳои худро ба пуррагӣ истифода бурда тавонистанд. ҳар имконияте ки ба вуҷуд меоварданд ҳатман онро ба гол табдил медоданд. дастаи Ваҳдат низ кӯшишҳои худро кард, вале дар хатти дифоъ бозингарони дастаи Сардор, махсусан Рустам Давлатовро манъ кардан наметавонистанд. ин бозингаре ки ҳамин сол ба сафи тими Сардор пайваст, воқеан истеъдоди ногуфтанӣ дорад. дар ин бозӣ Рустам Давлатов як то дуто не, балки 3 гол зад ва аввалин хетрики худро дар мавсуми имсолаи Лигаи Якум ба қайд гирифт. фурсатҳое ки бозингарони дастаи Сардор барои ӯ ба вуҷуд меоварданд, ҳатман ба гол анҷом меёфт. махсусан яке аз голҳои зебои Рустам Давлатов бо сар дохили тур кардани партофти ҳамдастаҳояш буд ки хеле зебо ба нишон гирифт ва онро ба кунҷи дарвоза равон кард.
дар як фурсати дигар барои ӯ имконияти хеле хуби голзанӣ ба вуҷуд омад ва футболбози мазкур тӯбро ба кунҷи дигари дарвоза зарба зад ки гол шуд ва ӯ бо услуби Криштиану Роналду голи мазкурро истиқбол гирифт. Хулоса, Рустам Давлатов 3 гол зад, Ҳоҷиакбар Узоқов 1 гол, Ҳотамшоҳ Садруддинов 1 гол ва Диловаршоҳ 1 голи дигар заду ҳисоби рақобатро 6-3 намуданд. Ин аввалин ғолибияти дастаи Сардор дар мавсими ҷорӣ ба ҳисоб мерафт ки бо ин феълан дар мавқеи шашуми ҷадвали мусобиқа қарор доранд. бозии дастаҳои Шодмони Ҳисор ва Саразми Панҷаке низ аз зумраи бозиҳои сергол буд. дар як бозӣ ҷамъу ҷамъ 6 гол ба самар расонида шуд ки мухлисонро ҳар дам ба пой мехезонд. Саразм имсол ба қавле андак мазааш нест. дар се даври мусобиқа онҳо як маротиба ғолиб баромаданд ва акнун дуюмин мағлубияти худро дар муқобили Шодмони Ҳисор ба қайд гирифтанд. дастаи Шодмон имсол аз зумраи дастаҳои муддаӣ барои ишғоли мавқеъҳои болоии ҷадвал ба ҳисоб меравад. аз зеро дар ин рақобат тими мазкур фурсатҳои зиёдтар дошт ва аз 100 анқариб 70% имкониятҳои худро истифода бурда тавонист. бозингари беҳтарини дидор Некрӯз Зокиров буд ки дар ин бозӣ дубл кард ва дар рафти рақобат яке аз бозингарони фаъол ба ҳисоб мерафт. футболбозони дастаи Панҷакен ҳарчанд кӯшиш карданд ки дар муқобили Шодмони Ҳисор ғалаба ба даст биёранд, аммо иштибоҳҳо дар хатти ҳамла зиёдтар ба назар мерасид. дар баробари Некрӯз Зокиров аз дастаи Шодмон ҳамчунин Саидҳомид Узбекзода ва Анушервон Мирзозода як голи дигар заданд. бозингарони дастаи Саразми шаҳри Панҷакен бошад ба 4 голи меҳмонон имкони бо 2 гол ҷавоб гардониданро пайдо карданд, вале ин басанда набуд то ҳадди аққал мусовӣ намоянд. мегӯянд ки аз силоҳҳои асосии дастаи Шодмон ин мухлисонашон мебошанд ки чӣ дар хона ва чӣ дар сафар ҳамавақт бо дастаи дӯстдоштаи худ ҳастанд ва онҳоро дастгирӣ мекунанд. ҳамчунин барои рушди ин даста кӯшиши Баҳрулло Шарипов директори тими мазкурро сарфи назар намекунем ки маҳз бо шарофати ӯ дастаи мазкур баъди чандин сол аз нав эҳьё шуд ва дар лигаи якум яке аз тимҳои пурқувват ба ҳисоб меравад. бозиҳои дигари даври сеюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл сурат гирифтанд. гуфтем ки дастаи Исфара имсол хеле пурқувват аст ва метавонад бо дилхоҳ дастаҳои лигаи якум рақобатҳои арзанда нишон диҳад. аз ин хотир онҳо дар майдони худ дар даври сеюм дастаи Сарои Камарро қабул карданд ки дар ниҳоят исфарагиҳо ба задани як гол даст ёфтанд ва ҳамин тарз бозингарони дастаи Сарои Камар имкони ба як голи мизбонон ҷавоб гардониданро пайдо накарданд. Исфара Сарои Камар 1-0 ба фоидаи дастаи Исфара. дастаи Сомони Данғара бошад дар майдони худ дастаи Сарҳадчиро ба қавле торумор кард. онҳо имкон надоданд ки футболбозони дастаи Сарҳадчи ҳадди аққал ба задани як гол даст ёбанд, вале худашон ба задани 4 гол даст ёфтанд ва бо ҳисоби 4-0 ин бозиро ҷамъбаст намуданд. дастаи Сардор гуфтем ки бо ҳисоби 6-3 Ваҳдатро шикаст дод. дастаи Моҳир бошад дастаи Рангонро дар меҳмонӣ бо ҳисоби 3-2 шикаст дод ва дастаи Масчов бошад дар майдони худ дастаи Нораки Навкорро қабул кард. ҳар ду дастаҳо аслан дастаҳои навкор дар мавсими имсола ҳастанд ки ҳамин мавсим ба лигаи якуми кишвар пайваст шуданд ва инак дар даври сеюм миёни худ рақобат намуданд ки дастаи Масчоҳ дар майдони худ тавонист ки бо ҳисоби 3-0 дастаи Норакро шикаст бидиҳад. дастаи Саразмро гуфтем ки аз дастаи Шодмон бо ҳисоби 4-2 шикаст хӯрд ва бозии дастаҳои Душанбе ва Парвоз бо сабабҳои гуногун баргузор нашуд. баъди даври сеюм ҷадвали умумии мусобиқа ба таври зайл аст. ҳоло ҳам дастаи Моҳир дар садри ҷадвал қарор дорад ва инак шумораи имтиёзҳои худро ба 9 расониданд. дастаи Шодмон бошад баъди дастаи Моҳир бо 7 имтиёз меистад дар ҷои дуюм ва дар ҷои сеюм бошад дастаи Сомон бо 6 имтиёз қарор дорад ва дастаи Парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд бо як бозии кам аз дастаҳои боло бо 6 имтиёз дар мавқеи чорум қарор дорад. дастаҳое ки то ҳол ягон имтиёз ба даст наовардаанд дар мавқеи 13-ум дастаи Душанбеи шаҳри Душанбе бо 0 имтиёз ва дастаи Ваҳдат ҳам бошад дар ҳар се бозиҳои худ ба гирифтани ягон имтиёз даст наёфтанд. хулас дастаҳои Душанбе ва Ваҳдат дар таххонаи ҷадвал қарор доранд.
این برنامه فتح بود که در تکیه بر رقابت‌های دور سوم چمپیونات فوتبالی کشور میان دسته‌های لیگ یکم آماده گردیده بود. سربلند و خانه‌آباد باشد.